воқеан такя кардан ба нерӯҳои зеҳнӣ ифодаи эҳтиром ва арҷгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба таъриху тамаддун ва илму фарҳанги миллатамон мебошад. ин мавқеи эътимодбахши давлату ҳукумат таи солҳои истиқлолият яке аз омилҳои муҳими иттиҳоду ҳамбастагӣ ва ваҳдату ягонагӣ дар ҷомеаи навини тоҷикистони биҳиштосо гардидааст. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати оқилонаи пешгирифтаи худ соҳаи маориф ва илмро яке аз самтҳои стратегии муҳими давлату миллат қарор додааст. бо истифода аз технологияи муосир ва ашёҳои аёнии таълимӣ, донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. фаъолияти таълимӣ, илмию иқтисодӣ, байналмилалӣ, ташкилию тарбиявӣ ва молиявию хоҷагидорӣ дар ин макон бо сифати нав ба роҳ монда шуда, дар самти баланд бардоштани сифати таълим ва тақвияти сатҳи касбияти мутахассисон зина ба зина пешравиҳои назаррас рӯи кор омада истодаанд. айни замон зиёда аз 46 ихтисосҳо фаъолият мекунанд ки ҳамеша омӯзгорони мо, кормандони мо кӯшиш мекунанд барои донишҷӯён дарсҳои замонавӣ ё илмҳои замони муосирро омӯзонанд, то ки онҳо як мутахассиси хуби соҳаи хеш шуда дар оянда дар самтҳои гуногуни иқтисоди миллӣ фаъолият карда бошанд. дар якҷоягӣ ин ҷумҳурии азизи худро рушд бахшида тавонем. дар ҳар як самту соҳа мутахассис метавонад он соҳаро то ҳадди имконият, то ҳадди боло расонда бошад. ва борҳо аз ҷониби пешвои маъззаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ дар баромадҳояшон қайд мекунанд ки мо бояд кӯшиш кунем шогирдонро, донишҷӯёнро дониши хубе диҳем ки онҳо мутахассиси хуби соҳа гардида ба халқу ватан хизмат карда бошанд. ва ана ҳамин андешаҳои пешвои маъззаи миллат доимо дар фикру андешаи омӯзгорони донишгоҳи мо ҳаст ва кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки донишҷӯёнро дар ҳамин рӯҳия тарбия кунанд, дониши хуб диҳанд ва тавонанд онҳо як мутахассиси хуби соҳаҳои худ гардида бошанд. солҳои охир чандин озмунҳо, маҳфилҳо, нишастҳои илмӣ ташкил карда мешаванд. бевосита озмунҳо ё ин ки олимпиадаҳое ки худи донишгоҳ тасмим гирифта баргузор мекунад дар сатҳи ҷумҳуриявӣ аз қабили беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон, беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳурии тоҷикистон, беҳтарин барномасоз. соли ҷорӣ бо ташаббуси бевоситаи худи ректори донишгоҳ ва вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон озмуни ёки олимпиадаи маърифат ва амнияти молиявӣ рӯи кор гирифта шудааст ки бори аввал дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор мегардад. ҳамин гуна олимпиадаҳо, озмунҳо ва маҳфилҳо метавонад дар сайқал додан, дар чандин маротиба баландбардоштани дониши донишҷӯ нақш дошта бошад. имрӯз дар ин макон ҳайати профессорию омӯзгории донишгоҳ афзалиятҳо ва самтҳои рушди касбии худро амиқтар, вазифаҳои нави рушди муассисаро дақиқтар намуда истодаанд. ҳамчунин ҳамкориҳо миёни марказҳои илмии дигар муассисаҳои олӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. имрӯз вусъатёбии ҳамкориҳои байналмилалии донишгоҳ дар як мавқеи устувор ба назар мерасад. аз сӯи дигар мо ҷиҳати ташаккули потенсиали илмӣ ва ҷалби кадрҳо яъне мутахассисони дорои мактабҳои хуби илмӣ ба донишгоҳ иқдомҳои навро рӯи даст гирифтаем ва дар ҳамин доира имрӯз шумораи докторҳои илм, номзадҳои илм ки фаъолият доранд беш аз пеш зиёд гарда истоданд. аз сӯи дигар аллакай дар доираи стратегияи рушди донишгоҳ барои солҳои 2025-2030 шӯрои нави илмӣ дар донишгоҳ ба фаъолият шурӯъ карда истодааст, яъне шӯрои дуюм ки заминаи воқеиро ҷиҳати ҷавоникунонии илмҳои соҳаи иқтисодиёт дар кишвар ба вуҷуд овардааст ва ин имкон медиҳад ки он омӯзгорони ҷавоне ки ба кор ҷалб шуда истодаанд ва вобаста ба мавзӯъҳои гуногуни актуалии ҷомеа корҳои илмӣ карда истодаанд, рисолаҳои илмии худро ҳимоя намоянд, онҳоро ҷиҳати дар истеҳсолот татбиқ намудан ба муассиса ва сохторҳои гуногуни ҷамъиятӣ аз рӯи характеру хусусиятҳояшон пешниҳод намоянд
ва ҳамакнун ҳамин дастовардҳо ё ки мушаххасоти илмии худро дар таълимот низ дар муассисаҳои таҳсилоти олии Тоҷикистон ба роҳ монда метавонанд. ҳар як синфхона дорои технологияи муосир аст. ҳамарӯза муҳаққиқон ва олимону омӯзгорон аз барномаву консепсияҳои рушди низоми таълим ва илму техника истифода бурда ба донишҷӯён дарс мегӯянд ва донишҷӯён бошанд зери роҳбарии олимону муҳаққиқон илм меомӯзанд, дониш аз бар менамоянд ва маҳорату малакаи касбии худро такмил медиҳанд. дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон тамоми шароитҳо фароҳам мебошад, аз ҷумла досткаҳои электронӣ, синфхонаҳои барҳаво, китобхонаи электронӣ. Инчунин барои боз ҳам такмил додани дониш малакаҳои донишгоҳ як иқдоми хуб ба нақша гирифтааст, ки аз хориҷи кишвар профессионали даъватӣ ки таҷрибае ки имрӯз дар хориҷа истифода мешавад, мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бардоштани сатҳи сифати таълим ба кор мебарем ва кӯшиш менамоем, ки имрӯз ҷавонои мо мутахассиси хуб шаванд, дар арсаи байналмилалӣ номи кишвари маҳбубамонро баланд бардоранд. имрӯз дар факултати иқтисод ва идоракунии давлат аз рӯи ихтисосҳои идораи давлатӣ, андоз ва андозбандӣ, кори реклама ва суғурта таълим ба роҳ монда шудааст, ки бештари ҷавонон ба ин таваҷҷӯҳ доранд. аз рӯи ҳамаи ихтисосҳои амаликунанда дар донишгоҳи мазкур барои ба роҳ мондани корҳои илмиву тадқиқотӣ имконияти воқеӣ фароҳам аст, ки омӯзгорону донишҷӯён ва унвонҷӯён дар ин самт пурра омодагӣ дида баҳри рушди илм саҳм мегузоранд. махсусан дар синфхонаҳои донишгоҳ ҷиҳати фаро гирифтани донишҷӯён ба илму дониш озмоишгоҳҳои гуногун ташкил гардидааст, ки дар он тамоми ашёҳои лозимӣ баҳри гузаронидани таҷрибаҳои амалӣ муҳайёст. аз рӯи 45 ихтисос мутахассисони соҳибкасбро дар бахшу соҳаҳои иқтисоду молия, андоз, ҳуқуқ ва гумрук, технологияи рақамӣ низ тайёр карда истодааст. нерӯи кадрии илмӣ бисёр пуриқтидор дорад, ки ҳайати профессории омӯзгорӣ фарогири таҳсили донишҷӯён мебошад. аз онҳо 22 нафар докторони илм, 138 нафар номзадҳои илм ва боқимонда муаллимони калон ва ассистентон фаъолият мебаранд. бо мақсади таъмини сатҳу сифати таҳсилот ва омодасозии мутахассисони соҳибкасби ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат, тамоми заминаи моддии техникӣ мукаммал имконпазир мебошад. аз ҷумла дар донишгоҳ озмоишгоҳҳо вобаста ба равия тахассусмандӣ, яъне самти ихтисосҳо фаъолият мебаранд. аз озмоишгоҳи фаъолияти гумрукӣ, озмоишгоҳи иқтисоди рақамӣ, ҳамчунин синфхона барои ихтисоси ба ҳисобгирии муҳосибӣ, яъне 1С фаъолият мебарад, ки баҳри самаранок роҳандозии раванди таълим имрӯз мусоидат намуда истодаанд. дарсҳои амалию назариявӣ дар чунин макон гузаронида мешавад. ҳамчунин барои гузарондани таҷрибаҳои илмӣ аз технологияи муосир истифода мебаранд. ҳар як мавзӯе ки ба донишҷӯ фаҳмонида мешавад, вобаста ба паҳлӯҳои амалии он таҷрибаҳои хурд гузаронида мешавад, ки ин боз ҳам таваҷҷӯҳи донишҷӯёнро ҷалб менамояд. нафароне ки дар ин самт пурра омода мегарданд, боз имкон доранд дар озмунҳои гуногун иштирок намуда маҳорату малакаи касбии худро нишон диҳанд. фаъолияти донишгоҳ дар самти пешбурди ҳадафҳои таълимӣ низ хеле муассир аст. яке аз масъалаҳои актуалие ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати роҳандозии он гомҳои навро ба даст гирифтааст ва дар татбиқи он низ бисёр фаъолона пеш рафта истодааст, ин гузариш ба иқтисодиёти сабз мебошад. имрӯз ҷиҳати омода намудани мутахассисони соҳаҳои иқтисодиёти сабз ихтисоси махсусе таъсис дода шудааст, ки донишҷӯёнро ба таҳсил фаро гирифта аст. ва аз рӯи ҳамин имконият мо метавонем дар оянда стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони соҳаи иқтисоди сабзро тарбият намоем, ба бозори истеҳсолот равона кунем, ки дар оянда ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муассири худро
гузоранд. назорати давлатӣ молиявии ихтисоси дигаре ҳаст ки ҳамакнун ба роҳ монда шудааст. дар замоне ки мо ба иқтисодиёти рақамӣ мегзарем, назорати низоми молиявӣ хеле масъалаи актуалӣ мешавад, чунки муносибатҳои иқтисодӣ мо медонем хеле мухталиф ҳастанд ва онҳоро дар фазои иқтисоди рақамӣ бояд дуруст аз тариқи рақамикунонии иқтисодиёт ба назорат бурд. оянда ҷиҳати ташаккули иқтидори иқтисодиёти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон як заминаи бисёр ҳам мусоид фароҳам меорад ва дар ин самт бояд қабл аз ҳама доштани мутахассисони дорои таҷриба, малака, донишҳои муосир лозим аст. ва аз рӯи ин мо имрӯз дар ин самт низ мутахассисонро омода карда истодем. омӯзиши илму дониш ва амалӣ намудани дониши андӯхта дар ҳимояи корҳои илмиву тадқиқотӣ нақши муосир дорад. дар ин баробар барои пурра тайёр гардидани мутахассисон дар донишгоҳи мазкур китобхонаи илмӣ амал мекунад ки ҳамарӯза донишҷӯёну унвонҷӯён ва муҳаққиқону олимон ворид гардида пайи мутолиа мебошанд. донишҷӯён аз сарчашмаҳои илмӣ, аз китобҳо истифода мебаранд, аз таҷрибаи омӯзгорон истифода мебаранд ки дар донишгоҳи китобхонаи хуби илмӣ айни замон амал мекунад ва теъдоди зиёди китобҳои таълимию илмию ҳама гуна китобҳо ҳам дар шакли электронӣ низ инчунин мавҷуд аст ки донишҷӯён бевосита аз ин китобхонаи барҳаво истифода мебаранд ва тайёрӣ мебинанд ба ҳамин гуна озмуну олимпиадаҳо. дар соли ҷорӣ маҳфили умуми донишгоҳӣ таҳти унвони дурахши илм фаъолият карда истодааст ки моҳе 3 маротиба аз ҷониби донишҷӯён маърузаҳои бисёр пурмуҳтаво бо ҳамроҳии роҳбарон албатта тайёрӣ мебинанд, тайёр карда мешаванд ва баромад сурат мегирад. ҳадафи ана ҳамин маҳфилам бозам ба хотири таваҷҷӯҳи хуб доштан, таваҷҷӯҳи зиёд доштан ба илм, ба дониш, васеъ намудани донишҳои худ, ҷаҳонбинии илмии донишҷӯён, ҷалби бештари ҷавонон ба соҳаи илму тадқиқот. яъне дар маҷмӯъ ҳамин гуна маҳфилҳову нишастҳои илмӣ таваҷҷӯҳи дигар кардан, яъне таваҷҷӯҳи хоса доштан ба соҳаи илм, ба соҳаи тадқиқот аст. аллакай дар доираи 5 маротиба мо ин маҳфилро гузаронда истодаем ва таваҷҷӯҳи донишҷӯёни ҳамин маҳфил зиёд аст, яъне иштироки онҳо зиёд аст ва на ин ки танҳо як иштирок, балки онҳо мехоҳанд аз ҳамон донишҷӯ, аз ҳамон нафаре ки ӯ баромад мекунад чизи наве гиранд, як маълумоти дигаре гирифта бошанд ва ба ҳамин васила тавонанд ҳамон ҷаҳонбинии илмии худро ё ҷаҳонбинии тадқиқотии худро зиёд карда бошанд. ҳамасола аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор барномаҳои гуногуни таълимӣ баҳри соҳибҳунар гардидани ҷавонону наврасон амалӣ мегардад ва ҳамкориҳо бо дигар самтҳои илмӣ ҷиҳати боз ҳам баланд гардидани сатҳи донишу малакаи насли имрӯза аз рӯи илму инноватсия дарак медиҳад. айни замон донишгоҳ бо 158 муассисаҳои таҳсилоти олӣ касбӣ хориҷи кишвар ва ҳам дохилӣ ва ҳам дигар созмонҳои бо нуфузи байналмилалӣ шартномаи ҳамкорӣ бастааст ки бевосита дар табодули академии донишҷӯён ва ҳамзамон баланд бардоштани савияи малакаи маҳорати касбии омӯзгорон мусоидат намуда истоданд ва дар худи соли 2025 зиёда аз 60 нафар донишҷӯёни мо аз ҷумла дар давлатҳои Қазоқистон, Федератсияи Россия, Беларусия дар доираи барномаи мубодилаи академӣ аз 3 моҳ то 6 моҳ фарогири таҳсил гаштанд. ҳамчунин омӯзгорони мо низ дар баргузории ҳамоиши ва симпозиумҳои конференсияҳои сатҳи бонуфузи байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида ҳам донишгоҳ ва ҳам дастовардҳои истиқлолияти давлатии ватани азизамон Тоҷикистонро муаррифӣ намуда истодаанд. рӯз то рӯз дар тамоми соҳаҳо пешравиҳои назаррас рӯи кор омада истодааст. барои ҳамқадами замон будан дар донишгоҳи мазкур ихтисосҳои нав кушода шуда донишҷӯён ба таълим ҷалб гардиданд ки ин боз ҳам баҳри омода гардидани мутахассисони касбӣ мусоидат мекунад. соли таҳсили 2025-2026 донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон аз рӯи 7 ихтисоси нав
донишҷӯёнро ба таҳсил фаро гирифт. ин имконият фароҳам меоварад ки дар фазои илму маорифи кишвар бо он ки шумори насли ҷавон беш аз пеш густариш меёбад, шароитро муҳайё менамояд ки донишҷӯён ё ки довоталабони эҳтимолӣ ба таҳсил фаро гирифта шаванд. барои ин имкониятҳои илмӣ, имкониятҳои техникӣ ва доштани таҷҳизотҳои муосири таълимӣ дар донишгоҳ хеле фаъол аст. чунки мо аллакай озмоишгоҳҳои муосири иқтисодию гумрукию бонкҳои таълимию инҳоро кушодем, синфхонаҳои иқтисоди рақамию синфхонаҳои доранамои муносибатҳои молиявии иқтисодиро инҳоро кушодем. аз сӯи дигар тамоми таҷҳизотҳои муосири таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. кишвар ба хотири дурнамои рушди иқтидори иқтисодӣ, иқтидори зеҳнӣ, иқтидори мафкуравӣ, иқтидори кадрии ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила ин имкониятҳоро ба вуҷуд хоҳад овард. ва чизи дигаре ки имрӯз дар меҳвари фаъолият меистад, ин муҳайё намудани шароитҳои хуби фаъолият барои ҳайати омӯзгорону профессорон ва дастгириҳои гуногуни иҷтимоӣ барои коллективи меҳнатии донишгоҳ мебошад. ва албатта дар ин самт низ тадбирҳои хеле мушаххас рӯи даст гирифта шудааст. аз ҷумла омӯзгорони ҷавону дорои қобилияту таҷрибаи хуби кориро мо ба ҷои истиқомат таъмин мекунем. бинои истиқомати омӯзгоронро дорем ки дар доираи тадбирҳои андешидаи роҳбарияти донишгоҳ дар назди ин бинои истиқоматӣ боғчаи варзишӣ барои кӯдакони онҳо низ сохта ба истифода дода шуд. имрӯз ҷавонони ин даргоҳ аз шароити муҳайёкардашудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон истифода бурда дониш меомӯзанд ва дониши андӯхтаашонро дар амал татбиқ менамоянд. барои илмро ба истеҳсолот бурдан парки технологӣ ташкил карда шудааст ки ҳамарӯза корҳои тадқиқотӣ ва амалӣ дар ин макон аз ҷониби олимону муҳаққиқон ва донишҷӯён гузаронида мешавад. дар сохтори донишгоҳ парки технологӣ низ вуҷуд дорад ва хубам фаъолият карда истодааст. ба хотири корҳои илмӣ тадқиқотии донишҷӯёнро дар ҳамин парк дар амал татбиқ намудан ё ба таври дигар назарияро ба амалия пайваст кардан ё ки илмро ба истеҳсолот пайваст кардан, албатта мо низ дар ин самт фаъолият карда истодаем. ба хотири ин соли ҷорӣ шӯрои нав бо номи шӯрои навоварон ташкил шудааст ки ин шӯро яъне кӯшиш мекунад навоварон ҷавононе ки мехоҳанд тадқиқотҳои нави илмии худро дошта бошанд ба ҳамин шӯро ҷалб гардиданд. яъне шӯрои инноваторҳо навоваронро ташкил ва баргузор кардем ки дар онҷа шогирдони зиёд бо лоиҳаҳои илми тадқиқотии худ, бо идеяҳо, бо тарзи навиштани лоиҳаҳои илми тадқиқотӣ баромадҳои хубиам карданд ва ҳамин тадқиқоти онҳоро мо устодон боз такмил дода ба онҳо кӯмак намуда кӯшиш мекунем ки дар анамун парки технологӣ тадқиқоти онҳоро ба маҳсулоти тайёр табдил диҳем ва тавонем ба ин васила ба рушди илми тоҷик заминаеам гузошта бошем. ҳамасола нафарони зиёде тавассути квотаҳои президентӣ донишгоҳҳои олии мамлакатро хатм менамоянд ва соҳиби ҷойи кор гардида дар самти худ фаъолиятро идома медиҳанд. ҳамчунин барои баланд бардоштани сатҳи дониши ин табақаи ҷомеа имрӯз як қатор озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ташкил гардидааст ки донишҷӯён иштирок намуда донишу малакаи худро месанҷанд. боиси ифтихор аст ки таи солҳои охир донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар сатҳи ҷумҳурӣ яке аз озмунҳое ки вобаста ба самти андоз аст бароҳ мондааст. таҷрибаи солҳо нишон дод ки нафароне ки дар озмун иштирок мекунанд даври донишгоҳӣ бошад, баъд аз анҷоми озмуни мазкур ба кор таъмин мешаванд. нақша дорем ки ин гуна озмунҳо, ин гуна чорабиниҳо зиёд шавад. донишҷӯе ки дар ҳақиқат дониш доранд, малака доранд, мавқеи худшон дар ҷамъият биёванд. ин шароите ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо ҷавонон муҳайё кардагӣ аст, мо бояд аз ин истифода бурда мавқеи худро дар ҷамъият пайдо намоем. замоне расидааст ки мо аз шумора ба сифат гузарем ва имрӯз нафаре ки дониш дорад,
малака дорад, хо дар истеҳсолот бошад, хо дар ҷодаи илм бошад, метавонад муваффақ бошад. барои ҳимояи корҳои илмиву тадқиқотӣ дар донишгоҳ шӯрои аттестатсионӣ ташкил гардидааст ки докторантон, унвонҷӯён ва муҳаққиқон метавонанд рисолаҳои худро дифоъ намоянд. таъсиси шӯрои диссертатсионӣ дар донишгоҳ ин заминаи боз ҳам рушд намудани корҳои илмӣ тадқиқотӣ гардидааст. ҳоло зиёд нафарон ки ба ҳайси унвонҷӯ, доктор PhD, докторанти анъанавӣ ва ҳамин гуна шакл дар донишгоҳ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд, диссертатсияҳои номзадии худ ба шӯрои мо пешниҳод мекунанд ва дар муҳокима албатта ин пешниҳоди онҳо баъд аз ҳимоя соҳиби диплом, соҳиби унвони илмӣ мегарданд. идеяҳои онҳо, тадқиқотҳои илмие ки онҳо асоснок карда ҷо доданд, инҳо низ бояд ба амалия, яъне дар истеҳсолот низ истифода бурда шаванд ва ба хотири дар истеҳсолот истифода шудани ин гуна корҳои илмии тадқиқотӣ албатта аз ҷониби он нафароне ки ба корҳои илмии тадқиқотӣ машғул ҳастанд, маълумотномаҳои мушаххас аз сохторҳои гуногуни давлатӣ, идораҳо, вазоратҳо ва корхонаҳои гуногун гирифта мешавад ки ин тадқиқоти онҳо дар истеҳсолот истифода мешавад ва ҳам дар шакли лексияҳо, дар шакли фанҳои таълимӣ ба донишҷӯён низ онҳо расонида мешаванд. рушди самтҳои гуногуни кишварамон пеш аз ҳама ба сатҳи маърифатнокии мардум, саводнокии ҷомеа, пешрафти илму техникӣ, ҷалби ҷавонону наврасон ба илму дониш ва касбу ҳунар, ташаккули варзиш ва эҳёи арзишҳои фарҳангиву таърихии миллӣ вобастагии зишт дорад ва илмро ба истеҳсолот бурдан баҳри рушди самтҳои гуногуни мамлакат муҳим арзёбӣ мегардад.